расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабуки Беллатор байни чемпион Усман Нурмагомедов бо рекорди 17-0 ва Довталаб Брент Примус бо рекорди 12-3 рӯзи 7 октябр дар турнири Беллатор 300. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. ҷангори ҷавон ва дурахшони тоҷик Анис Ёқубов, ки дар турнири Эсияи 161 рақиби қирғизи худ Рустамбек Асилбекро дар 34 сония ба нокаут равон кард, баъди муҳориба боз ба як ҷангори қирғизи дигар Рискулбек Ибраҳимов визв дод ва гуфт ки барои чӣ маҳз ба варзигари қирғиз визв дод. ма бо Рискулбек ҷангидан мехоҳам ва барои сари ӯ мерам. бигзор ки тайёр шавад. мухлисони қирғиз ба ман бисёр менависанд, ҳар гуна суханҳои паст менависанд ва барои ҳамин ман қасдан ин муҳорибаро қабул кардам ва ман боз ҷангори онҳоро ба муҳориба даъват мекунам. то ин ки онҳо нагӯянд ки ман ҷангори сузро ба ҷанг даъват мекунам, барои ҳамин ман нӯҳум рақами рейтингро ба муҳориба даъват мекунам. бигзор ки ҷои маро дар рейтинг нагирад. ин ҷои ман аст, нӯҳум рақами рейтинг. ман оҳиста оҳиста ба боло рафтан мегирам, аз нӯҳум ба ҳаштум ва баъд ба ҳафтум, гуфтааст Ёқубов. ва дӯстон, Рискулбек дар ин суханҳои Анис Ёқубов ҷавоб дода навишт ки ба ту мағлубият чӣ дар кор додар, навиштааст Рискулбек. хотиррасон мекунем ки Анис Ёқубов рекорди 7-1 дорад, а Рискулбек Ибраҳимов боша рекорди 22-13. акнун интизор мешавем ва мебинем ки ояндаи ин кор чӣ мешавад. аммо дар ҳама ҳолат мо ба варзигари худ Анис Ёқубов бурдборӣ хоҳонем ва албатта ки ба ғалабаи ӯ боварӣ дорем. чӣ гуна ки аз наворҳои гузашта медонем, рақиби Фаридун Одилов дар як-ду финали Гран-при Эсия Михаил Махнаткин мешавад ва Одилов оиди ӯ чунин суханҳо гуфт: барои ман бо чунин варзигари серунвон ҷангидан шараф аст. муҳориба ҳамаашро нишон медиҳад, гуфтааст Одилов. хотиррасон мекунем ки Михаил Махнаткин ҷангори пуртаҷриба буда рекорди 15-5 дорад. 5 ғалаба бо тариқи накад ва нокаути техникӣ, 4 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 6 ғалабаи дигар бо қарори доваро. айни замон Михаил 4 ғалабаи пайдарҳам дорад. ӯ чемпиони Русия оид ба самбои размӣ, чемпиони ҷаҳон ва Европа, устоди варзиши Русия аст ва ӯ дар ҳақиқат ҷангори ҳаматарафа сахт аст. баъзаи ҷанги Михаил самбо аст, а баъзаи ҷанги Фаридун Одилов боша самбо ва гӯштини озод. ва дӯстон, чӣ хеле ки фаҳмиден, аз рӯи стил онҳо ба якдигар монанданд ва барои ҳамин мо шуморо муҳорибаи олиҷаноб интизор аст. айни замон саҳнаи ин муҳориба маълум нест, аммо ба наздикӣ маълум хоҳад шуд. топови ҷангори вазни ним сабук UFC Мавсар Евлоев боварӣ дорад ки ӯ беҳтарин ҷангори вазни ним сабук дар UFC аст. фикр мекунам ки ман беҳтарин ҷангори ин дивизионам. одамоне ки дар ҳақиқат ММА-ро мефаҳманд, одамоне ки дар ҳақиқат бо ин дивизион шиносанд, онҳо ин чизро тасдиқ мекунанд. ман дар ҳақиқат барои любой ҷангори вазни ним сабук хатарнокам. бале, ин чунин варзише ҳаст ки ҳатто чемпионҳои бузург дар ҷангварони на он қадар сахт бой медиҳанд. аммо агар имкониятҳои худро дар ин вазн профессионалӣ баҳо диҳем, пас нест ягон ҷангваре ки ман ӯро гузашта натавонам, гуфтааст Евлоев. хотиррасон мекунем ки Мавсар Евлоев ҷангори бебох буда рекорди 17-0 дорад, а чемпиони ин вазн боша Александр Волкановский аст. ҳамчунин дар ин вазн чунин ҷангварони сахт ба монанди Макс Холлоуэй ва Илия Топурия баромад мекунанд. ба фикри шумо дӯстон, Мавсар Евлоев чемпиони вазни ним сабуки UFC шуда метавонад ё не? метавонем фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонобуду сарбаланд бошен.